Сархати мавзӯъҳо таваҷҷӯҳ кунед. Модари мотамзада бовар надорад, ки писари маҳбусаш бар асари заҳролудшавӣ ҳалок гаштааст. Охи хлеб хай чокондагиш майла, вай баъди вай чок. Осари хунолиш барои чи ай? Салафано пури хун, гардано пури хун. Мубориза бо терроризм дар Чеченистон: аъзои оилаҳо наздиконашонро, ки дар ҷиноят муттаҳаманд, дар мазҳари ом маҳкум мекунанд. Имрӯз шумо ин аҳриманро, ки писари ман аст, ба қатл расондед. Шумо ӯро куштед ва Худо аз шумо бояд розӣ бошад. Истироҳат дар лаби баҳр ва ё кунҷи хона, ва ё чӣ гуна фарҳанги тафреҳ миёни тоҷикон дар хориҷи кишвар маъмул мешавад? Хеле мо хештабор зиёд дорем. Вақте ки куҷое ки шумо сафар мешинед, ҳатман падартон ёрдам мекунад, модартон хеле кӯмак ҳамеша мерасонад. Дар вилояти Суғд 114 нафарро, ки ба ифротгароӣ муттаҳам мешуданд ва бо ваъдаи авф ба ватан баргаштанд, аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод карданд. Ин хабарро Ҳабибулло Воҳидов, додситони вилояти Суғд, имрӯз ба Радиои Озодӣ тасдиқ кард. Ҳамаи 114 нафар барои узвият дар созмонҳои мамнӯъ ва ифротӣ ва ҷалби шаҳрвандон ба муноқиша дар кишварҳои дигар гумонбар мешуданд. Ин афрод дар зарфи як соли гузашта баъди бозгашт аз хориҷ аз ҷавобгарии ҷиноӣ озод шуданд. Ба қавли додситон, дар нимсоли ҷорӣ дар вилояти Суғд 395 ҷинояти вобаста ба ифротгароӣ сабт гаштааст. Бар асоси як тағйирот дар Кодекси ҷиноӣ дар соли 2014, пайравони созмонҳои мамнӯе, ки бо эҳсоси пушаймонӣ ба ватан бармегарданд ва ба куштор даст назаданд, аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд. Бо гузашти 3 рӯз аз ҳалокати як гурӯҳи маҳбусони тоҷик ба ҳангоми интиқол аз як зиндон ба маҳбасҳои дигар, пайвандонашон мегӯянд, шарҳи мақомот норӯшан аст. Ба гуфтаи онҳо, осори захмҳое, ки дар тани маҳбусони фавтида вуҷуд дошт, ба заҳролудшавӣ аз нон монанд набуд. Гузашта аз ин, мақомот то ба ҳол нагуфтанд, ки чӣ гуна нони заҳролуд ба дасти маҳбусон расидааст ва оё ин як тасодуф аст ё амали таҳризӣ шуда. Модари яке аз маҳбусон шубҳаи худро дар робита ба марги писараш бо ҳамкорони мо дар миён гузошт. Ҳатир мо оварам, хуварҷон. О номракҳои бачама, очатмура неиришкира. Ин охирин ёдгории писари Саодат аст, ки аз маҳбас ба дасташ расидааст. Ҷасади Некқадам Солеҳови 34-соларо 8 июл дар зодгоҳаш, ноҳияи Варзоб, ба хок супурданд. Мақомоти интизомӣ ба ин хонавода гуфтаанд, ки Некқадам ҳамроҳ бо 13 зиндонӣ аз истеъмоли нон даргузашт. Модар ба шарҳи расмии мақомот бо шубҳа менигарад. Мегӯ, ки ай хлеб отравлен шуда. Охи хлеб хай чокондагиш майла, вай баъди вай чокон. Осари хунолиш барои чи ай? Салафано пури хун, гардано пури хун. Охи иҷа барои чи ай? Ин ҳамита пӯст сар то ҳаминҷа духтагӣ. Ини ҷо духта, бини задагӣ. Намешинаси ӯ бачи хушрура. Мақомот Некқадам Солеҳовро бо гумони нигаҳдории силоҳ ва ҳамдастӣ бо бародари калонияш гунаҳгор карданд, ки гӯё дар Сурия буд. Саодат Солеҳова се писар дошт ва ҳоло аз фироқи ҳар сеяш месӯзад. Писари калонияшро, ки дар хориҷа зиндагӣ мекардааст, мақомот бо ҳамдастӣ бо гурӯҳҳои ифротӣ гумонбар карданд ва беш аз 2 сол шуд, аз вай хабаре нест. Мустафо, писари хурдии Саодат, баъди соли 2017 дар Москав нопадид шудааст ва аз ӯ ҳам дараке нест. 2 сол шуд, ман вая дар тамоми ҷо додам, ягон ҷо намегӯ, ки як коғаз аз Москвада додем, ҳамун ответ вай омад, мегӯ, ки бача, мегӯ, вая дар ягон турма нестай, дар ягон ҷо нестай. Илтимос, ҳама Мустафои мана дар ман гардонам, Мустафои мана ёван, ақаллан гӯянд, ки дар кадом турмай. Ман зинда шай, мурда шай, ман ёвам ҳамун кенҷаги ма, бачама. Саодат Солеҳова мегӯяд, ки ҳоло танҳо як илтиҷо аз президенти кишвар дорад, ки аз ҳоли зиндониҳо бохабар шавад. Баъд аз нашри акси бархе фавтидаҳо ва суханони наздикони маҳбусони фавтида, мақомот нагуфтанд, ки осори захм дар бадани бархе маҳбусон аз куҷост. Талошҳои Радиои Озодӣ барои дарёфти шарҳи Сарраёсати иҷрои ҷазои Вазорати адлия ҳам бенатиҷа буд. Бинандагони азиз, Радиои Озодӣ озмуни беҳтарин видеоро зери унвони «Деҳи ман» оғоз кардааст. Хоҳишмандон бояд дар як навори якдақиқаӣ деҳаи худро ба ҷаҳониён нишон бидиҳанд. Аз табиат, одамон, зиндагӣ, мушкилот, ҳама чизи аҷоиби деҳаи худ нақл кунанд. Ин навор бояд ба як суол посух бидиҳад: чаро ҷаҳониён бояд деҳаи шуморо бубинанд? Наворҳои худро метавонед бо WhatsApp, Имо, Телеграм ва саҳифаи Радиои Озодӣ барои мон бифиристед. Муҳлати қабули наворҳо то 1 сентябри соли 2019 муқаррар шудааст. Дар Чеченистон барои ҷиноятҳое, ки амниятро халалдор мекунад, наздикони муттаҳамон маҷбуранд, ки узрхоҳӣ кунанд. Дар акси ҳол онҳо низ беҷазо намемонанд. Барои ҷилавгирӣ аз паёмадҳои ногувор пайвандон ҳатто мақомоти қудратиро барои аз байн бурдани фарзандонашон миннатдорӣ мекунанд. Баъзе чунин ба истилоҳ маъзаратхоҳиҳо дар ҳузури худи Рамазон Қодиров сурат мегирад. Ин мард ба нирӯҳои амниятии Чеченистон барои куштани писараш миннатдорӣ баён. Имрӯз шумо ин аҳриманро, ки писари ман аст, ба қатл расондед. Шумо ӯро куштед ва Худо аз шумо бояд розӣ бошад. Ба ин шакл раҳбари тунгарои чечен Рамзан Қадиров бо он чизе, ки терроризм мешуморад, мубориза мебарад. Дар Чеченистон имкон дорад, ки хешу табор барои амалкарди наздиконашон ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Онҳоро метавонанд аз ҷумҳурӣ бадарға кунанд ва ё хонаҳояшонро оташ зананд. Баъзе аъзои оилаҳо маҷбуранд наздиконашонро дар мазҳари ом маҳкум кунанд, то ҷон ба саломат баранд. Ҳар касе, ки роҳи аҳримании терроризмро интихоб мекунад, ҷояш дар ин дунё ва охират дӯзах бошад. Баъзан Рамзан Қодиров шахсан дар ин гуна маросимҳои маҳкум намудани наздикон ширкат меварзад. Ман ба писарам Муҳаммад, ки намемонад инҷо ором зиндагӣ кунем, муроҷиат мекунам: ту ба мардум зулм мекунӣ, ман туро маҳкум мекунам, лаънат ба ту. Ҷавобгарии дастаҷамъӣ метавонад аз чорчӯби оилаҳои афроди муттаҳам бо терроризм берун барояд. Блогнавиз Тумсо Абдураҳмонов аз Рамзан Қодиров интиқод кард. Қодиров пешвои як банда аст. Дар банда ҷинояткор хуб ё бад вуҷуд надорад, онҳо фақат худӣ ва бегона доранд. Баъди ин интиқод оилаи Абдураҳмонов бар зидди ӯ бархост. Ба ӯ чӣ намерасид? Чаро рафт? Ин нобакорро Худо занад. Чизе бештар гуфтанӣ нестам. Агар касе ӯро кушад, ман даъво намекунам. Барои баъзеҳо хавф қавитар аз хун аст. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Бо фаро расидани мавсими тобистон теъдоде аз сокинони Тоҷикистон дар фикри истироҳати худ мешаванд. Онҳое, ки буҷаашон тиҳӣ аст, муҳлати истироҳату фурсати берун аз корро бо корҳои хона сарф мекунанд. Онҳое, ки шароит доранд, ба кишварҳои хориҷӣ мераванд. Зимнан, хатсайри асосии сайёҳати тоҷикон чандон зиёд набудааст. Тавре мусоҳибони Зарангези Наврӯзшо ва Шодмони Ятим гуфтанд, интихоб асосан рӯи чанд маконе қарор мегирад, ки нисбатан нархҳои арзон доранд. Ҳабиба Даминзода мехоҳад таътили тобистонаашро имсол дар Юнону Испания гузаронад. Бояд на танҳо кишвари худо хуб донӣ, вақти ҷаҳон дидатам хуб мешавад, ба фикрам, ин боз бисёртар фоида меёрӣ барои кишвар, не? Ҳабиба бовар дорад, ки барои сайёҳат дар хориҷ дар баробари шароити молӣ азми қавӣ зарур аст. Барои истироҳат дар хориҷ Ҳабиба маблағ ҷамъ меорад, вале мегӯяд, наметавонад танҳо ба маоши худ такя кунад. Мо хеле мо хештабор зиёд дорем. Вақте ки куҷое ки шумо сафар мешинед, ҳатман падартон ёрдам мекунад, модартон. Хеле кӯмак ҳамеша мерасонанд, ки боз ҳамеша бар тамос мешаванд, ки дар ӯ ғарибӣ ягон проблема пайдо накунӣ ё ки ҳама чиз соз боша ки. Ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистон мегӯянд, агарчи сафару истироҳат дар хориҷи кишвар барои тоҷикон арзон нест, аммо ин фарҳанги тафреҳ ба оҳистагӣ инҷо ҳам маъмул мешавад. Гардишгарони Тоҷикистон бештар барои сайёҳат ба кишварҳои Туркия ва Имороти Муттаҳидаи Арабӣ майл доштаанд. Анталия, Туркия, ба Анталия ин вақт, Дубайам зиёд мераванд, аммо Дубай камтар гармтар. Ин вақт хеле зиёд мераванд Анталия, Туркия, лаби баҳри Эгей, лаби баҳри Сиёҳ, баҳри Миёназамин. Хоҳишмандо зиёданд, оное ки шароити молишон хеле хуб аст. Оно мехоҳанд рафтан, дам гирифтан аз ин гармиҳои имрӯзаи Душанбе. Оное ки метавонанд барои худшон ин чизора. Онҳое ҳам кам нестанд, ки пас аз муроҷиат ва ҳисобу китоби харҷи сафар аз ширкатҳои сайёҳӣ ноумед берун мешаванд. Он рӯз омада буд як ҷавон, мепурсид барои худаш, барои оилааш, худашу, занашу, фарзандаш. Ин чизе аз ҳудуди 3000 доллар боло мешавад. Гуфт, ки не, ҳоле наметавонам рафта. Сафару сайёҳат ба Туркия аз Тоҷикистон аз 1200 доллар шурӯъ мешавад ва вобаста ба шароити будупошу меҳмонхона метавонад то 4-5 ҳазор доллар бирасад. Хоҳишмандони сафар ба кишварҳои аврупоӣ ҳам кам нест, вале ба далели нархи гарон ва ҳамчунин мушкил дар дарёфти раводиди сафар, ки кафолате барои ба даст оварданаш вуҷуд надорад, ин сайёҳат барои аксарият имконнопазир мешавад. Имсол ростӣ ният надорем. Соли оянда рафта будем сайёҳат. Имсол ҳамроҳи оила баъзе мушкилоту баъзе масъалаҳои сохтумон қати банд ҳастем, рости гап, ҳамона мехоҳем имсол анҷом диҳем. Дар оянда. Ба онҳое, ки имкони истироҳат дар кишварҳои дурро надоранд, ширкатҳо сайёҳат дар мавзеъҳои таърихии Узбакистонро пешниҳод мекунанд. Ширкатҳои сайёҳӣ мегӯянд, имкониятҳо барои тафреҳ дар мавзеъҳои истироҳатии Тоҷикистон ҳам хеле зиёд аст. Маоши миёна дар Тоҷикистон бар пояи ҷамъбасти соли гузашта 1324 сомонӣ ё ҳудуди 140 долларро ташкил медиҳад. Онҳое ҳам кам нестанд, ки бо таваҷҷӯҳ ба имконоти маҳдуди молӣ дар фикри тафреҳ ҳам нестанд ё ба истироҳати якрӯза дар мавзеъҳои истироҳатии Варзобу Норак иктифо мекунанд. Барномаро идома медиҳем. 2 соли пеш бо қарори шаҳрдорӣ дар Душанбе ба бунёди истгоҳҳои нав сохт пардохтанд. Шумораи ин гуна истгоҳҳо, ки бо таблои электронӣ ва гӯшаи маълумот дар бораи хатсайри ҳаракати нақлиёти мусофирбар муҷаҳҳаз аст, ба даҳҳо адад мерасад. Вале назари сокинони пойтахт дар бораи ин истгоҳҳо яксон нест. Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳад. Истгоҳҳои ҷадиди нақлиёти ҷамъиятӣ бархе аз сокинони Душанберо нороҳат кардааст. Танга остановка да маршрут транс ман кунад, буда гузашта наметавонад, ба толпа мешава, ягон кор карда намешава. Па тарафҳои нами ҳафтум, нуҳум ҳам тарафҳоро ҳам таҳрик кардагиям, авая мешава, ки камтар оқибтарак шинонда мешава. Остановкаҳои нағз сохтан бисёр хуб шудай. Айра камтар бо ақибтарш кунад, бо беҳад хуб мешавад, нағз мешавад. Онҳо мегӯянд, истгоҳҳо тавре сохта шуданд, ки мусофиркашҳоро намебинанд, маҷбуранд ба роҳ бароянд, ки барояшон хатарнок аст. Дар оянда ҳамин камака калонтар шавам мера, вақте ки ҳамин кӯдак мешина, аш нигоҳ мекунам, мошин аз боло мебинад, ғалтиданаш мумкин. Дар ҳамин ҳол бархе дигар мегӯянд, истгоҳҳо ягон мушкил надоранд ва худи пиёдагардонанд, ки фарҳанг надоранд. Майдаҳак буд, ҳозир на, одамои худ шай бишай, культурада нигоҳ намекунанд. Истгоҳ ҳамаш қоидаш қатъия, ҳамаш план қатъия, ягон мушкилӣ, ягон чӣ надорад. Фақат айб дар сари ҳамон мусофирову нақлиёт ронандаҳо. Истгоҳҳои нав дар кӯчаҳои марказии шаҳри Душанбе ҳудудан 2 соли охир сохта шуданд. Ба гуфтаи мақомот, инҳо бар тибқи нақшаи генералӣ бунёд гардиданд. Сокинон мегӯянд, истгоҳҳо наздик ба роҳ сохта шудаву роҳи пиёдагардонро танг карданд. Тоҷикистон ва Чин дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҳаммарз бо Бадахшони Афғонистон, размоиши муштараки низомӣ доир мекунанд. Ба гуфтаи мақомоти тоҷик, ин тамрини муштараки ҳарбӣ дар авохири моҳи июл баргузор мешавад. Ориф Нозимзода, сухангӯи Вазорати дифои Тоҷикистон, гуфт, дар ин машқҳо нерӯи ҳавоӣ ва заминии Тоҷикистон бо ротаи вижаи нерӯҳои мусаллаҳи Чин дар масъалаи мубориза бо таҳдидҳои террористӣ машқи муштараки низомӣ анҷом хоҳанд дод. Чунин размоиши муштараки низомиёни Тоҷикистон ва Чин моҳи октябри соли 2016 низ дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон доир шуда буд, ки дар он дар маҷмӯъ ҳудуди 10 000 нафар, аз ҷумла 200 тан аз низомиёни чинӣ, мустақиман дар размоишгоҳ ҳузур доштанд. Бинандагони азиз, 15 дақиқае, ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Гузоришҳои дигарро метавонед дар канали мо дар Ютуб бо номи Озодӣ Видео тамошо кунед. Ахбори рӯз дар вебсайти Радиои Озодӣ зери нишонии cw.ozodi.org гузошта мешавад. Матолиби мо ҳамчунон дар шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас аст. Фардо тамошои Навиди бомдодӣ ёдатон наравад. То фардо, худо нигаҳдор.